Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Имрӯзанги навори мо дар бораи экономпечкаҳои Ӯзбекистон мешавад. Борҳои нав омадагиҳои Ӯзбекистон бародаро. Хоб печкаҳо ҳамаи намудаш, ҳамаи комплектатсияҳош, ҷоду, драбилкаҳо, меди, алюминий ҳамаи намудаш ҳастая бародаро. Муроҷиат кардан мегирем. Ҳозир дар давоми видео маълумотҳоро метем, маълумотҳои печкара, ҷодура, драбилкаҳоро метем. Хоб аллакай ино дастафка рафтаистанд бародаро. Хоб душанбе, кӯйбеш, кӯлоб, навбаҳор дастафканаи якта драбилка, рӯдакӣ, ишам ҷодуам я ҷодуи калони 1000 сӯма рӯдакӣ мерава. Хулас бо дили пур шумо метавонед заказ кунед. Суроғаи мо ноҳияи Дӯстӣ, номи аввалаш ноҳияи Ҷиликӯл. хоҳишмандо бемалол метавонанд айпеш омода бибинанд. Касоне ки имконият надоранд омаданда, бо дили пур метавонед заказ кунед. Дастафка ба тамоми ҷо ҳастад, лекин дастафка бепул нест бародар. Дастафкаш ба маслиҳат мешавад. Баъзе бародаро мегӯянд дастафка дорем, гуфтагем дастафка дорем, қати бепул фарқ доранд бародаро. Дастафка ҳастад, лекин бепул нест. Маслиҳат мешавад дастафкаш. Хулас мо наворро сар мекунем бародаро. видеоҳои мо маъқул кашидагӣ бошад, лайкҳоро бизанед. ҳамин намуд наворҳо ба шумо маъқул бошад, ба канали мо обуна шида бонед. Ояндада вақтона фоиданок мешавад, дар кор мешавад бародаро. Навошам наворро сар мекунем. Хоб аз печка сар мекунем. навора печка якчанд комплектатсияш ҳаст. Хоб печка анаи комплект дора, болош гил надора. И комплект дора, болош гил дора, қафошам полка дора. И намуд печкаи калон дора, қафош полка дора, печкаи калон. иш бе полка ям печкаи калон. хоб айнамиш сар мекунем. чира хоб дута дар дора. дари асосиш дари болонгиш мешавад. дарш калонтара. анаиш дарш нигоҳ кунед барои алова дар додан. алова дар метнем, дара маҳкам карда мемонем, хушлуки дар гирифт. айнаи паштар мегирем. ҳезум, тапак, кумур ҳама чида мешавад печка. печкаҳои дуқаватаанд бародаро. айдурон ина бинед. усилияне кардагиай, ина барош қабурға задагиай, дуқавата меган инора. бо краскаҳои 1200 градуса задагиай ки ино намесӯзанд краскаҳош. дар комплекташ аловковак дора, ҳам хокистар мегира, ҳам инқади ҳам алов мекоӣ. хоб баъд байна хеле ҳаворо пасту баланд мекардаги вай дорад. тағорача барои хокистар. хокистарро автоматически ҳамҷо мефурӯяд. нафуромадагиша тағорро мемонем, сразу нақати кашакати кашида мегирем. осонакай беҳад удоб мекардагиай. хоб хаб ба мемонемша. хоб анаиҷаш полкадор мешавад. размерош 60 ба 35, дарози 60, паҳмиш 35. размери катёлаш 20 ба 20, ё ки 20 ба 22. ғавси оҳанаш 2-8 мм тоза дуқавата мешавад. хоб анаиҷош 2 мм мешавад. коробкаи боло, коробкаи поён 2 мм мешавад бародаро. тавош чугун мешавад. тавош чугун. нархи ин печка 1500 сомонӣ. хоб дастафкаша маслиҳат мекунем. раҳои наздик бепул, раҳои дур боша маслиҳат қатӣ. ба инаи комплектатсия варианти гулдор. фарқиятиш даҳаму гулшай баъд 50 сум нархш фарқият мекунад. тамом дига ҳама ҷо як хел, ҳамаша фаҳмонда бай накунем. ишам комплектишам хел хокистаргира аловкова, тавош чугун, размерош ҳаму размер, ҳаму ғавсиш. ишам ҳам хел мана тағорача дора, ҳаворо пасту баланд мекардаги дора. дар ҳамиҷа як чиз дигара бигем бародаро. ин печкара хоб пешаи дароҳӣ кардан анаира бояд ҳатман шумо маҳкам кунед, баъд даро шавӣ кунед. ира просто так шумо наметавонед ки чӣ хел дар гирифтеса яб рӯҳӣ карда бину хел не хелида намешавад бародаро. ин қоида дора, қонуни қоидааш қатъи истифода баред. ҳамин расходи гуфтагӣ ҳам истисолкунандора метавонад. расходи печкаҳо баъзеҳо акуд гуфтаистанд да як сутка гуфта гап застам. ман бисёр ҳамин печкафурӯшҳоро аҳамият додаистам.
да як сутка гуфтеста сутка не да 12 соат 8 кило 9 кило расход кардагия кумур да 12 соат бародаро у касоне ки сутка гуфтеста ва ё суткашта у талабуда ҷавоб наметиҳад да 12 соат 8 кило 9 кило мумкин 7 кило кумур расход мекунад анам хел гап хулас нархи гулдорш 1550 дастафкаш ҳама гуфтаги раҳои наздик бепул раҳои дур ба маслиҳат. خب بعد انا این رزمر انا این نمود پیچکه دارم این پیچکه کلون برای خونه کلون میشوی دیره درش هم کلونای رزمرش هم جوش هم قوسترای بلوش هم درستر هم بلندیش هم بلندترای خب اینا درش کلونتره ایره هزمای کلونتر هم درآمده میگیره برادرم هزم همش نمیشوه رزمر همینجا میدرآمدگی کده میکنین 35 сантиметра ҳезм ба ҳузур медроя лубо ишта бо дарозтар медроя бародаро катёли и 25 ба 25 вай 20 ба 20 буд фарқияташ бисёр кас фарқияташо мепурсан фарқияташ ин размериш калон ҳама ҷо ҳам баландиш ҳам баланде ишам қавса дарош ҳам калон ҷои аловкунакш ҳам калонай ино ҳамаш турбош ай байн мешава хоб ишам дар комплекташ аловкувак дора ҳози надошта уҷа мемонем дурушта пешайрои кадан аловкувак дора тавош чугум мана бародаро хоб ишам ҳам хел алова пасту баланд мекарда тавора чо дора дурунда нишон додем ку як хоб анам хел баъд як гапи дига бародаро хоб мада бисёр клиентҳо занг мезананд мегӯянд ки сурат ё видеоша парто ака суратшам видеошам анамиай илтимос ман ҳар як када сурат видео када партанда вақт надорам инамиай суратшам видеошам ҳамира тамошо кунем маъқул ки бошам ина марҳамат хоб нархта мегзарем бародарон анаи комплектасия қафош полка дора печкаи калон нархаш 1650 сомон ранги ҳамун размер ҳамин намуд ҳама ҷош як хел бе полкаша ҳамин намуд хоб 1600 сомони ровна дастафкаша маслиҳат мекунем бародарон раҳои дур боша хел ҳамин 4 намуд печка дорем ҳозирашта ҳаракат кунед бигирен ва як намуди печка дорем отоплени дорай 3 хонада мешава як бора хоб дар дига ҷой истодаги абаё ҳозир дар иҷа нест дар дига ҷоя ҳамин хонае дар дига ҷоя вай нархаш 2300 ай беҳад бақват 3 хонада мешава отоплени печкари як хонаи калон мемонед 2 хонаи дигада отоплени мебарен нархи вай 2300 сомон отоплени хоб расходи ҳамин қати як хел расходи вай расходи ин қати як хонара гарм кунед расходи отопленидор қати ҳамин расхода карда 3 хонара гарм мекунед як бора баъд нахе ҷодои дастӣ и калоншай иҷа заказ ноҳияи рӯдакӣ рафтаистай иш драбилкаи 4 киловатта меди иам рӯдакӣ рафтаистай бародарон наи рақамаш 947 75 08 08 3 киловатта алюминий дорем хоб 3500 иш 3900 ай медиш 4 киловатта алюминий дорем полмед меган иш 3700 хоб ино сифатошон беҳад хуб драбилка омона 24 та калёни сегмент дора махавидор мешава оҳани гирдиш ғавсай бародаро мана бинед чиқа ғавсай и вақте ки чизои сахтам майда мекунем умуман овоз намебароре ҳамсоёда халал намерасоненда вақти кор каранда хоб и алафи тар алафи қоқ пояи ҷигорӣ пояи ҷоруб хоре чизи алафҳои сахтам боша майда када метия шумода як аппарат ҳам дом мезана ҳам сута мезана ҳам алаф мезана алафи тар ҳамаи намуди хӯроки чорбора шумода майда када метия 220 қати кор мекуна ҳамаш айразики хона хоб ба касоне ки киловаттҳои калон мепурсед 6.5 киловатт мед нависондагӣ дар вайш дар танаи генератор анаи намудо 6.5 киловатт мед нависондагӣ 4 киловатти тоза 100% медни мотор 3500 оборота инош боша 3000 обороти мана
ана ин ҳамун 3,5 оборот. нархи ҳам 3,900 ай. баъд касоне ки драбилкаи арзонтар мепурсанд, мана арзонтарам ҳаста. бочкаи 4 медниш 3300 ай, алюминиш 3000 сомон қатъи dastavkaша. Dastavkаш бародаро бисёр ҷо драбилкаҳо dastavkаш бепул ай. Раҳои дур Помир боша, Ғарм боша, Файзободу Ваҳдат боша, ягон сума хуш мешава. То Душанбе раисон бисёр ҷора dastavkаш бепул ай драбилкаҳоро, печкаҳо бо маслиҳат ай. хоб рақамҳоро мондагем 947 75 08 08. харидоро бемалол метавонед муроҷиат кардан бигиред.